Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем. Бародарое, ки Опелои Астра Ҷи Караван пурсидагӣ буден, хуб, ин якта, бародаро, солаш 2000-ум. Боз ман мошина хишту ба навор мегирем, хайбу зофар мефаҳмам. Инҷа салонша мегирам. Агар хафо бинем, бародаро, мотору чанд, ака? 1,6 простой, газ, бензин. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна, ака? Як сола ҳуҷҷат дорам. Чанд сомай баъдам ҷой мешида, ака? 38-та бо савдо мешавад. Номери акаи монум, занг мезанед, хайр, бо барои шумо мефаҳмонад. Номеро телефон табу, ака. О, бачаҳо, ман номери акама мемонам, хайр, бо худтон дидем мошина. Бародари бисёр пурсидагӣ будем. Бародаро, ки Мерседесои Е класс пурсидагӣ будем, хуб, якта Е класс, солаш 2006, бачаҳо. Боз ман ҷои мошина хушу ба навор мегирем, хай, бо худтон зиёдтару маълумот мегирем. Ама моторошон чандан, ака? Се чорд бензина на бензини холия, бародаро. Худ ман маҷошон хушу ба навор мегирам. Хоб, тонировка кардагиай мошин, тонировкаш ҳуҷҷатҳо шаксола. Хоб, як салоншон бинем. Бачаҳо, тонировка шаксолаи, бародаро. Инак бо запаскоша, баллоно шавади ёшқати ҳамаша мета. Хоб, задний камерашам кор мекунад. Хоб, нархша 100 000 мега, хай, бо савдо мешавад, бародаро. Номери акама мемонам, занг мезанем, барои шумо пурратар мефаҳмем. Акам, номеро телефон талгу монем: 907 00 64 38. Ва ҷои пулгирӣ чанд, ака? Савдо мешавад. 100 000 монеш, хай, бо савдо мешавад. Савдо мешавад. Бародарое, ки бисёр Прадо пурсидагӣ будем, хоб, ин якта, солаш 2006, бародаро. Боз ман ҷои мошина хушу ба навор мегирем, хай, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Оз як салоншам мегирем, салоншам бинем, бачаҳо. Задний камера, кожаный салон, шаштага, кондиционер, холодильник, ҳамаш кор мекунад. Ҳамаш хоидави кор мекунад. Ходовой нав. Колодкош нав. Хай, хеле бошам, у паразит ма ушана, хеле камера. Моторшам. Мегирем, ака, моторша як гирем. О, ака. О, бародаро, состояние машин созай. Хай, оз як моторшам мегирем, моторша бинем. Чандай моторша, ака? Ҳаштага. Шор объем, евро 4, газ дорад, холодильник, кондиционер, аккумулятор нав. Антифриз шали шидаги нав рафта. Расходашон чӣ хеле? Даҳта газ хати 60 аниқ мегардад. Газ хати, ҳа? Аниқ мегардад. Бензин хати чӣ? Бензин хати ё нагаштам. Газ хати гаштага. Газ хати гаштага, бензин ҳаққо. Бензин чанда мехӯрад? Ё шаштагам 12 литр мехӯрам. Ина грубо 14 хани. Не, 12 13 литр. Хани сани. Номер дора ки ё транзит ҳаст? Номер дора. Бародаро, ман краска аз заводской акам? Газа мондаги евро. Хоб, на дар қафо ҳам бинем, бародаро. Чанд ҷой нишаста, ака? 5 6 7. 7 я. Ҳуҷҷатҳо чанд қага, ака? Ҳуҷҷатош 7 7 моҳ дорад. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. Чандаш гуфтеста? Чанд сум айбад, акам, ҷой мешидагиш? Охираш 161 60 охираш. Хоб, бародаро, ҷой по-братски худ нагирям, дига кас бифуршам, ҷойшта ширинкунам метим барои. Хоб, бародаро, ҷои мешидагиш 160 ҳазор. Номеро якама метавонем, занг мезанем. Хайбо барои шумо пурратар мефаҳмонанд. Састаи мошин падои вагония кам гаштагия. Хайхтон ина диден мошина. Номеро табгу акамона. 907 907 00 00 73 99 73 99. Ата 175. Охираш. Бародаро, ки Volkswagen пурсидагӣ биден, хоб, ина якта ёфтем. Солаш 2004, бародаро, номерошам навай. Боз ман аҷо шахсиро навор мегирем, бачаҳо. Хайбо худтон пурратар маълумот мегирем. Тонировка кардагиа мошин. Хоб, ина қафо бинем, бародаро. Ҳамёра моторошон чанд, яка? Ним дизел механик. Механик, 2.5 ая объёмаш. Баъд ё бензина? Салака, дизел. Дизел. Баъд 4 веда. Ҳуҷҷатош қай, тонировкаш чанд қай? Яксола. Яксола. Чанд сум баъдам ҷой мешидагиш, ака? Мешидагиш 70. 70 ҳазор. Номери телефонтон абмен монед. 917 917 77 77 27 79. 27 79. Хоб, бародаро, нами номеро акамай занг мезанед. Хайбо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хайбо ин автон мошина дидем. Хоб, ина, бародаро, BMW, солаш 95 ай, номерош нав, тонировка кардагиа, бародаро. Ман салон шава гирам, салон шава. جانی لیلی دلم زردا. تاجر داره. Ҳуҷҷатош қай, тонировка чанд, така? Яксола. Чанда мотору ҳамиё? Моторш 1,6 простой. Газ бензин. Газ бензин бачо. Чанд сумай баъд акам ҷой мешиягиш? Ҷой мешидагиш. Ҳамин 19.5 та. Хуб, бародар, номери акам мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар мефаҳмонам. Номери телефон тавзу ака. 93 93 588 588 95 95 93 93 932 932 05 44. 05 44. Хуб, бародар, ҳамин номери акамай занг мезанем. Хай бо барои шумо мефаҳмонам, хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ? Не, надора, задагӣ, пусидагӣ надора. Хуб, бародаро, Toyota Corolla Verso вагони ай, солаш 2006 ай. Хуб, ози бачаҳо ман хушрӯ мошина мегирам, хай бо худтон пурратар маълумот мегирен. Ё як моторша бинен, моторшон дизел ай. 2.4 ай, D4 ай. D4 турбо ай. Хай бо ин ахтон бинен, вагон ай мошин. Ози як салоншан мегирам, салоншан бинен. Мультирул ҳам қойдави 4 та электропакет старт-стоп. Ҳар мошини вагон гашта, яъне агар хафоани мегирамш. Ёра ки ҷо мебура ка? Ира Германия овардаги. Германия. А 20 рӯз шуда. Пеш бам D4 шам шам дизел D4. Баъд ҳуҷҷатҳошам хайна? Ира стамоша кадагай тамом. То харастамош дакай ҳуҷҷат надорам. Хуб, чанд сумай баъд ака? 70 гуфтамиш бо харидор бошад. Бо савдо мешава, ҳа? Номери телефон табу акамоне? 900 900 76 76 67 67 67 67. Хуб, бародарон, ҳамин номери акамай. 918 20 44 20. Хуб, занг мезанем, бо барои шумо пурратар мефаҳмонанд. Мошина 20 рӯз шидаи оварданша. Хай бо худтон дидем, бародарон, мошина ина. Баъд ҳамин аз худашон чӣ хел боша ака? Трассада 6,5 литр хӯрд. Ҳамиҷа мегӯяд 7 та 6 та. 7 6 та. 6 зиёд нест. Трасса 4 литр 4 4 ним хале. Трасса? Оғом худшон хешо мета. Да, чиз прибор шо мета? Ҳо. Ҳамин шаҳр да, ҳамин шаҳр шаш. Бародарое ки бисёр 99 пурсидагӣ будем, хуб ина якта солаш 2003 бародаро. Боз ҳам аҷо шахшо мегирам. Боз як салон шад бигирем. Коробкаша 19 задаги. Коробкашон. Боз як салон шад бинем. Салоне ки қойдавия. Агар хафон бинем, бародаро. Моторш чанд акамга? Бензина ё? Ҳуҷҷатҳош чанд қайнака? Ҳуҷҷат надорам. Ҳуҷҷат надорам. Ҳуҷҷатҳош тамом шидаги? Чанд сум баъд акам ҷур мешидаги? Ё мешидаги 13.5. 13.5 та. Номери телефон табу ака? 934 12 12 48. Хуб, бародаро, ман номери акама мемонам, занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот медиҳам. Хай бо ин ахтон дидем. Бародарое ки бисёр сароғ кардагӣ будем, хай ин ахтон мошина буд. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тахфифҳо пешниҳод менамоем.